Дарси панҷум: потенсиал движения ва тренд. Дар ин дарс мо фарқи тренду потенсиал движения мефаҳмем. Донистани ин чизо муҳимае барое ки нарх фақат тарафи тренд ё потенсиал движения меравад. Ҳози оддӣ карда дар мисолҳо мефаҳмонам. Дар аввал мефаҳмем ки тренд худаш чия. Тренд ин тарафи движенияи нарх дар вақти муайян. Мисол вақти муайяни мо ҳамин ҷай охирон шамое ки мо мебинем. Дар ин ҷа мо мебинем ки нарх поён рафтааст. Ҳозир ин кашидаги квадратмона мегирему уровень поддержки мекашем ки хушрӯтар фаҳмем. Потенсиал движения поёндай. Потенсиал движения гуфта чиро мегӯям? Потенсиал движения ин нархи мо дар вақти муайяне ки нисбатан камай дар таймфрейми майда. Тренд бошад движенияи нарх дар вақти бисёр. Мисол 1 рӯз 2 рӯз. Ина тренд, ина потенсиал движения. Тренду потенсиал движенияро мо дар савдо чӣ хел истифода мекунем? Дар ёд бигирем ки бародаро мо фақат бояд кӯшиш кунем ки ба тренд ё потенсиал движения сделка кушоем. Кадом тараф тренд ё потенсиал движения рафтааст, ҳамун тараф мо сделка мекушоем. Бо вақте ки ҳам тренд ҳам потенсиал движения як тарафа бошанд, бо эҳтимоли зиёд ин движения давом метиҳад. Ина мисол нарх ай максимум поён рафтааст, графика калон мекунему мебинем ки потенсиал движениям поён. Нарх ба эҳтимоли зиёд движенияша давом метиҳад. Ина уровень поддержкаро мекашем, мебинем ки нарх мо як бор ин уровеня тест карда буд. Акин нигоҳ мекунем ки тренд мо тарафи поёнай, потенсиал движения тарафи поёнай. Не ки мо дар инҷа уровень поддержки дорем. Акин мо чизе ки уже ёд гирифтем истифода мекунем, а именно сечной анализ. Вақте ки мо дар ин уровень шами ба қуввата мебинем, ҳамун вақт мо бояд ба ҳамин движения поён роем. Вақте ки мо шами суста мебинем, ё ждат мекунем ки шами ба қувват пайдо шавад, ё гаштан ай уровень сделка мекушоем. Бо инҷа объёмам нигоҳ кардан дар кор, не ки дар бораи объём дар видеои оянда гап мезанем. Ягон мисоли дигар мекавем. Ина мисол ҳамин график мебинем ки тренд чотка тарафи боло рафтааст. Не ки мо агар графика калон кунем, мо мебинем ки потенсиал движения тарафи поён дай. Ҳамин вақта ман маслиҳат метиҳам ки новичокҳо ин вақт сделка надроед. Агар худто насанҷиданӣ бошед, дему шот гузарену сделка дроед. Не ки кадом тараф? Вақте ки потенсиал движения ва тренд яктарафа нестанд, шумо бисёртар ба потенсиал движения сделка дроед. Агар таймфрейми майда бошад. Агар таймфрейм калон бошад, шумо бисёртар ба тренд нигоҳ кунед, ба тренд сделка дроед. Ман дар таймфреймҳои майда савдо мекунам, масалан 3-5 минута. Барои ҳамун ман бисёртар потенсиал движения нигоҳ мекунам. Не ки ҳамин хели вақт агар сделка дроем, мо бояд тайёр бошем ки перекритие ё яхело дагон меган мумкин бикунем. Ҳамин ҷадам мо бояд уровеньҳоро нигоҳ кунему ай уровень сделка дроем. Дар ин ҳолат торговля камтар қин мешавад. Барои ҳамун новичокода мегӯям ки вақте ки тренду потенсиал движения яктарафаанд, ҳамун вақт савдо кунед. Вақте ки яктарафа нестанд, савдо накунед. Мисол ин ҷада яктарафаанд. ҳақиқати дарси имрӯза ба охир мерасад. Лайк монед, подписатсия кунед. Видеои навбатиро интизор шавед. Дар видеои навбатӣ мо ба кавика гап мезанем, яъне ба кавои движения. Smoke with stash, hey, yeah.